Ассалому алайкум, дӯстони азиз, мардуми Ютуб, подписчикои канали Хона ТЖ, ҳама каса созен, хубен. Ирӯз 11 октябри соли 2024 ай. 1000 рубл дар бонки Эсхата 108 сумай рӯй кунен ҳамиқа курсда. Ирӯза наворда, дӯстон, ҳастай. Хонаҳо аз Душанбе ва квартираҳо аз Душанбе. Хонаҳо аз шаҳри Турсунзода, аз шаҳри Хуҷанд, аз ноҳияи Ёвон, аз шаҳри Ҳисор хонаҳо ва квартираҳо, пашти заминҳои фурӯшиам. Как замин ҳастанд, мақсад временка қатъӣ. Бо диққат то охир тамошо кунен, аз ноҳияи Файзобод. Хулас, пашти ай ҳама ҷо мондагем, то охир тамошош кунен. Ҳамин рақамҳои 99 97 ватсапи мо, барои реклама муроҷиат бикунед. Замин, мошин, хона, квартира, чизе бошад, дар ватсап рӯй кунед, реклама мекунем, фурӯшро мегузорем дар навори баъдина дар канали ютуби Хона ТЖ ва Савдо ТВ. Ҳамин каналда, бачако, подписаться кунед, лайкотона монен. Ҳолатҳое мешавад, ягон хонаи арзон рӯй мекунам, успетка мегирен, эълон сар мекунем. Дӯстони азиз, барои шумо билети донишҷӯӣ лозим боша, агар дар ватсапи акай Далер муроҷиат кунед. Дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯӣ тайёртон мекунанд, коршон онлайн. Шумо фақат як сурати живой аз миён боло, сурати паспорт ва миграционный карта рӯй мекунед. Коршон қонунӣ, ҳуҷҷатҳошон ба тамоми шаҳрҳои Русия кор мекунад. Акай Далер дар хизмати шумо 24 соат. Ина аз номи канали мо Савдо ТВ занг занед. Баъди гирифтани билет донишҷӯӣ шумо не ҳуҷҷат мекунед, не патент, не документ, бачако. Ина марҳамат, аз номи канали мо Савдо ТВ ба акай Далер муроҷиат кунед, дӯстони азиз. Мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ, дӯстон. Хонаи фурӯшӣ роӣ кардан дар шаҳри Ҳисор. Мардуми сарбаланди Ҳисор, тамошо кунед. Шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз, 2 сотих замин, ду дархона, об, свет шқатӣ. Нархша 127 ҳазор сомонӣ мегӯянд, арзонаш мекунанд. Ина ҳами состояние гуфтиам, мардак бо муомила доштааст. Рақамҳои дастӣ 71 72 ахираш, ватсапшон 77 62 ахираш. Занг мезанед аз номи канали Хона ТЖ. Ҳамин канали Хона ТЖ баҳри шумо ҳай, дӯстон. Ин канал фақат хонаҳо. Метавонем худмон рафта видеонавор кунем хонаҳотона. Мақсад, дар канали Савдо ТВ, дар канали Хона ТЖ, Тикток, Инстаграм рекламаш кунем. Бачакҳои Тикток, Инстаграм, канали мо дар Ютуб Савдо ТВ ва Хона ТЖ ай. Даромада бигзарен, тамошо бикунен. Лайкотона монен, подписаться фуромӯш накунен. Ин хона мега як подвал дора, свет дора, наздикиша мактаб дора, аптека дора. 127 ҳазор сомонӣ, бо муомилаи хубам дора. Занг бизанед, дӯстон. Дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва, Московский область дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. Бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, Шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон. Ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд ба ҳамин тарафҳо. Касоне ки нияти борравон кардан дорен, акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. Марҳамат, занг зада бортонро равон кунед. Ба зудӣ, иншоалло, борои шуморо соғ саломат бурда мерасонад, дӯстони азиз. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунед, эҳтиёҷ ба устоҳои стяжка пол дорен, нами акай Рустам дар хизмати шумо. Зиёда аз 6 сола стажи корӣ доранд, се-чор нафар мераванд, кортона ба скидка тамом мекунанд. Тамоми маҳсулотҳо, тамоми техникаҳо аз ҳисоби худшон. Хулас, ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин хел устоҳо дорен, акай Рустам дар ватсапшон нависен аз номи канали ютуби Савдо ТВ. Худо хоҳад, кортона рафта ба скидка, ба сифати баланд тамом мекунад. Занг занед, дӯстон. Мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Бобои Валида қарор дорад, деҳаи Доров, ҷамоати Бобои Валӣ, бачаҳо, бахшиш, ҷамоати Бобои Валиву деҳаи Доровда қарор доштааст. 8 сотих масоҳат, чор хона, дуэтажка. Нигоҳ кунед, ака, 150 ҳазор сомон нарх. Рақамҳои ахириш 35 29 дастӣ ёки 69 11 ватсапшона занг бизанед. Бачакҳое ки аз Тикток, Инстаграм тамошо мекунед, ҳамин хонара Оид ҳамин хона маълумоти пурра дар ютуб канали Хона ТЖ ва Савдо ТВ мондагиай. Даромад тамошо кунед. Савдо ТВ ва Хона ТЖ. Лайкҳоро бизанед, барои реклама муроҷиат бикунед. Чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед. Хона коробка. Ҳамин ха мега. Якум ошина 4 комната, кухни, ҳамом дора, маълумот пурра занг бизанед. Мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ рӯй кардан дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Кангелӣ, ҷамоати Дусмурод Алӣ. 4 хона, 15 сотих масоҳат, 150 000 сомонӣ нархаш. Рақамҳои дастӣ 587 ёки рақамҳои дастии дигари 452, WhatsApp-шон 6006 занг бизанед. Барои се хона боз бетон рехтагӣ, дорои 100 дарахти мевадиҳанда ҳай ёки дарахтҳои просто бишнай. Ҳамиқа гуфтанд. Об свет ҳаст мега, гирди хона забор бо муомила дора. 150 000 сомонӣ мегем, савдои хуба мекунем шавем. Ана ки бачако дар ҳамун таги комментарий ҳозир бинависем ки Хона ТЖ ба пеш наворотон гарени маъқулай то охир тамошо кардем. Неки то охир тамошо кунем бачаҳо. По-братски лайкакора биҷақен. Мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. Ҳами дар ҳами канали Хона ТЖ ва Савдо ТВ пашти 38 000 одам бовар мекунанд. Аки Хона ТЖ обуначиш камай 8 000-ай, Савдо ТВ 38 000 одамай бовар карда фаҳмеданд ки Савдо ТВ хонаи моро фурӯхта метавад. Иншоалло мо ҳам ҳаракат мекунем савдо карда битем. Баъзе хонаҳо қиматай, мисол ҳамин хона қиматам бошад, не ки ҷои созай бачако. Маълумотро гӯш кунед. Се хона 16 сотих масоҳат, 450 000 сум нарх. Рақамҳошон подряд мондагиай. Се хона. Хоб, веранд дора, подвал дора, хона бо лойблок бардоштагӣ, ошхона, газхона, оғирхона дора. Хоб, мактаб ино ҳамаш ҳастай, дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад. Дар дохили хона мақсад ҷӯйбори об пастайни рафтеста, ина марамат, ҷои оби зур. Просто ҷои беҳад созай, занг бизанен, маслиҳат кунед. Мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯше ки тамошо мекунед. Хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, маҳаллаи Уртабуз, 140 000 сомонӣ арзониш мекунанд, срочно фурӯхта мешавад. Дар тарафи Шарора мегӯяд деҳаи Уртабуз. Замин аз 2 сотих иборат буда, 2 комнатный, гирди хона маҳкам кардагӣ, 2 дархона, ҳоҷатхона, душш тайёракай, хонаҳо шикатур кардагӣ. Мақсад шпаклёвкаш мекуненда, ягон краскачаш мекунен, зиндагиро сар мекунен. Ина ҳами хона дӯстон, худотон бо марамат занг бизанед. Стяжка каги, шикатур мақсад кардагӣ, аки иш туалет боша ягон чоҳи об боша намедонам. Худотон бо маълумоти бештар оиди хона занг мезаненда, маслиҳат мекуненда, мегирен ша дӯстони азиз. Мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ навбатӣ се комната, масоҳати 4,5 сотиха, ноҳияи Вахш, Қурғанда қарор дорад, шаҳри Бохтар, Қурғани пешина, ноҳияи Вахши ҳозира, 235 000 сомонӣ. Як бача дар ҳамун таги комментария нависта ки бародар мега баъзе хонаҳоро мегӯянд ки хонаи фурӯшӣ, бо мегӯянд ки квартираи фурӯшӣ. Ҳамин хона аз квартира чӣ фарқият дорад бачаҳо? Ҳамира як мақсад ман медонам, худтон дар ҳамун комментария ҷавоб битен ҳамин бачакда. Мега хона чӣ ва квартира чӣ? Фарқияш дар чие ки мега отдельный гапш мезанӣ. Нашоти хона се дархона, хоб 4,5 сотих масоҳат, ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ. Инамҷа қарор дорад. Евроремонт мега ҳаст. Мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 5 комната, масоҳати 10 сотиха дӯстони азиз. Шаҳри Турсунзода, Ленинизм гуфтани ҷо. Бачакҳое ки хона рӯй мекунед, адресҳоро пурра карда рӯй кунед. Ҳозир мо намедонем ҳамин ягон маҳалла боша, ягон ҷамоат бошад. Ба ҳам хотир хоҳиш ҳаматон вақте ки хона роҳӣ мекунен, адресотона пурра карда нависонда роҳӣ кунен. Хона мега дар назди Ленинизм станса қарор дорад, 10 сотих, 4 дархона, хонаҳои 6 ба 3, веранди 9 метра дора, ошхона дора, мурғхона дора, ҳоҷатхона дора. Гирди хонара мега ба семенблок мақсад бардоштем, маҳкамаш кардем, заборш кардем. Хоб, дарвоза ҳамаш мақсад тайёракай мега. Касе ки мегира, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. Дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ аст ки яккомнатный квартира дар панҷум этаж қарор дорад, 30 метри квадратный, шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, 285 000 сомон нархаш, бо арзонаш мекунад. Рақамҳои WhatsApp 7606 занг занен. Мега аз церковь ва аз ошхонаи Марди Худо мега 150 то 200 метр масофа ҳастай ҳамин квартирада. Дом доми панҷэтажа, хона дар панҷум этаж қарор дорад. Мақсад балконаш 2,5 ба 1,50 дора. Хеле таъмири хона миёна, об, свети доимӣ, без проблема. Касе ки мегира, 285 000 сомонӣ, бо кам беш савдои хуба мекунем ша. Лайкотона бимонен, канали Хонатеҷада, дӯстон, подписаться кунен. Ҳолатҳое мешавад, хонаҳои арзон мода роҳӣ мекунанд, может успеть ка ягонша мегирем. Дӯстон, мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст ки секомнатный квартира дар 12-ҳум ошёна қарор дорад, 56 квадратный метр. Мақсад хонаҳо майда майда, и бояд аслан дукомнатный мешид. Может, ака барои савдо кардан ё ки барои зиндагии худшон секомнатный майда майда карденша. Хулас, секомнатный квартира 12-ҳум этажа қарор дорад, 56 квадратный метр, шаҳри Душанбе, тарафҳои Зарафшонда қарор дорад. 200 000 сум мегемша, бо арзонаш мекунем. Камбеш корҳои, яъне ки краскаш мондагиай. Мақсад устоҳо айни ҳол кор карда истодаанд. Худотон бо рақамҳои WhatsApp 274 ахираш ҳозир занг бизанен, аз ҳол аҳволи хона хабардор шуда, мақсад ки маъқултон шуда боша, бигиренша. Аз мо як реклама кардан бари шумо, шумо фақат, дӯстони азиз, ба як дона лайки бепул моро метавонен конкретный дастгирӣ бикунем. Бачакои азиз, лайкҳоро ҳатман бизанем, ки лайк гарини важный. Дӯстон, мегзарем ба 10-ҳамин хонае ки интизорш будем шумо. Хонаи фурӯшӣ аст ки секомната, масоҳати 4 сотих, шаҳри Душанбе, ноҳияи Синода қарор дорад. Ин ҳами состояние кардагӣ, бо тамоми санъат хонара ремонт карда шавад. 540 000 сум, бо арзон мекунад. Хона бо шароитҳои нағз, ремонтҳои хуб, ҷамоати Чортут мега, лаби тол мега, пеши военный аэропорти Россияда қарор дорад. Об, свет постоянный, 4 сотих масоҳат, се дархона, кухня, бассейн, ванна, ҳоҷатхона хуб ҳастай. Ҳуҷҷатҳо 100%, бо техпаспорт дора. Мақсад ягон камбуд надора. Алиш меша, намешава, кредит метиҳан, наметиҳан, ҳеҷ ин масъала нагуфтем. Бачакои азиз, худотон буд, занг мезанед, чахчах кам мегиреша. Мақсад ҳамин қадр хона ёфтем, ҳамин қадр роҳӣ кардан, чизе ки шумо хоҳиш кардем, ҳаракат кардем, аз рӯи комментотон навор кардем. Дӯстон азиз, хулас, чизе боша барои реклама номерои мондагиай. Мошин, замин, хона, квартира дар WhatsApp рӯй кунед. Навори баъдна реклама карда фурӯшта мегзорем. Лайкаро бизанен, подписаться фуромӯш накунен. Дар ҳамон таги комментария навора то охир тамошо карда бошен, агар нависонен «Хонатеже ба пеш», мо навора то охир тамошо кардем. Дӯстон азиз, ва дар комментария нависен, аз куҷо то чанд соат навори баъдна хона дар корай. Ҳаракат мекунем, навори баъдна ҳамун хонаҳои худ шуморо навор бикунем. Дӯстон, зиндаву саломат бошед.